Ман Эшниёзов Шоҳин, донишҷӯ. Не, чунки ҳар як шахс барои ризқи худро ёфтан бояд каме ҳам бошад кор кунад. рост аст, чунки ҳар як шахс аз беаҳамиятии худаш ба беморӣ гирифтор мешавад ва вақте ки бисёртар одам асабонӣ аст ва бисёр фикри ҳар чизро мекунад, шояд бемории ӯро мисол нисбатан тезтар дарёб мекунад. намедонам, шояд барои аз ҳама бойтар шудан ва ё аз бесаводӣ бошад, чунки онҳо шояд фикр накунанд ки баъд аз вафоти онҳо ҳама чиз мемонад ва танҳо номи онҳо мемонад ва кирдоре ки онҳо карданд. муҳаббат. агар муҳаббат набошад, ба фикри ман дигар ягон чиз лозим нест. ақл набошад ҳам метавон зистан, вале бемуҳаббат ба фикри ман не. шояд шарт бошад, чунки ҳеҷ вақт зарар намекунад вақте ки як бор дигар бахшиш пурсед ва шояд агар ки авфи худро саволҳои аҷиб. шояд умри инсонӣ бошад, чунки ҳар як шахсе ки чихеле ки мо дар китобҳо мехонем, ҳар як шахсе ки ба сину соли бузург расидааст, ӯ мегӯяд ки чӣ тавр тез гузашт вақти ӯ. шояд ҳамин бошад. нишонаи аввал ин ноҳурматӣ аст ва худпарастӣ. шояд ҳамон шахсе ки бо ягон ҷурми начандон хурд гуноҳ кардааст ва шояд аз кори кардаи худ хеле пушаймон аст, аз ҳамон шахсро ба озодӣ ҷавоб медодем. ба ҳоли шахсе ки имон надорад, чун шахси беимон дар ҳаёт чӣ гӯям, як бемаъно зиндагӣ мекунад ба фикри ман.
ба фикри ман дар ҳама касбҳо ғурури миллӣ зарур аст, чунки ҳар як шахс бояд барои ватан ва миллати худ кор кунад ва кӯшиш намояд, ки онро беҳтару хубтар кунад. ва дар ин кор ба мо ғурури миллӣ бисёртар лозим аст, ки мо ватани худро дӯст дорем, миллати худро дӯст дорем.